Мардим Шариф Тодиксон чӣ гуфтанем имина назатиёи террористҳои запрещенёро имина иқболи чумора 2 сол пеш чӣ хел ранг намудаш авози нигоҳ кунед ман фахр мекунам барои корам мебуромад мардими Шариф Тодиксона ҳар гап мегуфт механдид издеваться мекард иқболи чумо ман барои миллатум хунро мерезонам нома зидди шумои курнамаку барота дар конса мебарам иқбол бубуро ҳақиқата гап за ты яжна мекафӣ бугу Исоқов аёб чико кардисай шумора проститутка Исоқов аёб чико кардисай имина шумора назатиёро ман фахр мекунам барои корам бо мегум то